қаҳрамони бахши имрӯзаи идеали ман як тан аз варзишгарони талошварзи риштаи ҷуҷитсуи бразилиягӣ Шӯҳрат Аҳмадов аст. Шӯҳрат аз хурдиш ба риштаи гӯштин сару кор дошту шефтаву шайдо ба ин пайраҳа худро пайваст ва вақте дарк карду огаҳ шуд ки дар кишвар ин навъи варзиш яъне ҷуҷитсу ба завқмандон омӯзонида мешавад, худро ба дари варзишгоҳ заду Комил Боимуродовро ҷустуҷӯ намуд. Дар зарфи фосилаву вақти сипаришуда Шӯҳрат аллакай дар ҷумҳурӣ ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил шуд ва барои ҳамаи ин аз мураббиаш Комил бисёр миннатдор аст. завқи ман ба варзиш вақте дар Тоҷикистон намуди бразилский ҷиу-ҷитсу набуд, ба намуди гӯштин тарзи озод машғул будам. ба вақте Комил Боимуродовро дидам дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Дубай баромад кард, хеле завқам пайдо шуд, завқманд шудам. Дидам нотарси Комил Боимуродов, дидам чӣ хел баромад кард, чӣ хел дараҷаи техникии ҳама тарафа нағз буд. Бо Комил Боимуродов на танҳо мураббии ман, яъне бародарам ҳаст ва вақте ки омад дар Тоҷикистон намуди бразилский ҷиу-ҷитсуро кушод, ман бо ҳамроҳии Комил Боимуродов Фарух, Боимуродов Абубакр ки сар кардем ҳамин намуди бразилский ҷиу-ҷитсуро. вақте ки дар чемпионати ҷаҳон Комил Боимуродов баромад кард, нотарси Комилро дида шавқам омад ки манам мехоҳам мисли Комил Боимуродов ҳамин хел байрақи Тоҷикистонро баланд бардорам. Комил Боимуродов техникаи нағз дорад, техникаи зур дорад. Дидам техникааш нағз, идеали худ пайдо шуд Комил Боимуродов. муддати 1 сол мешавад ки ман дар таи дасти Комил Боимуродов машқ мекунам. вақте ки дидам, ман бо ҳамин намуди бразилский ҷиу-ҷитсу яъне грэплинг бисёр завқ доштам. усули лад додани даст, воғӣ кардан, яъне удушаиши баливой. ман аз хурдӣ завқ доштам ки ба ягон намуди спорт машғул шавам ки мисол баливой удушаиши ҳам хеле чизо бошад. дар Тоҷикистон набуд. вақте ки Комил Боимуродов омад, вақте паҳн кард бразилский ҷиу-ҷитсуро, баъд ман машғул шудам ба ҳамин намуд. вақте ман дар таи дасти
Комил Боимуродов машқ кардам. Муддати як ним моҳ машқ карда ба мусобиқаи шаҳри Душанбе баромад кардам. ҷои аввалро ишғол кардам. ҳарифони ман ҳамаш аз ҳамин Душанбе буданд. бо 4 рақиб баромад кардам. ҳар чорашро мағлуб кардам. бо меҳнатҳои Комил Боимуродов, бо заҳматҳои мураббии худ чемпион шудам. вақте ки аз амрико омад, Комил Боимуродов гуфт ки танҳо тарсидан дар кор нест, бақувват шудан дар кора. вақте ҳамид наметарсӣ, соз баромад мекунӣ. вақте ки метарсӣ, худро контрол кун, ҳимоя кун ва соз баромад мекунӣ. бо орзу дорам ки бо идеали худ бо Комил Боимуродов дар мусобиқаи ҷаҳон иштирок кунам, нағз тайёрӣ дида байрақи Тоҷикистонро баланд бардорам.